салому дуруд дӯстдорони футбол. Ба фикрам бисёре аз шумо ҷароҳати даҳшатноки Андре Гомешро дар бозии дастаҳои Тоттенхем зидди Эвертон дар хотир доред. Пас аз падкати Сон Хин Мин, Гомеш мувозинатро гум карда ба Серж Орье бархӯрд ва ҷароҳати даҳшатнок бардошт. аммо ин назди ҷароҳатҳои дигар ҳолу ҳеҷ аст. Дар барномаи имрӯза оиди даҳшатноктарини онҳо маълумот медиҳем. Пешакӣ огоҳ мекунем ки агар ҳолати психологии шумо хуб набошад, пас ин видеоро тамошо накунед, вале агар аз худ боварӣ дошта бошед, пас оғоз мекунем. Ана ба чизе ки боварӣ ҳаст, ин коэффициентҳои баланд ба ҳамаи рӯйдодҳои варзишӣ дар 1x мебошад. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва аз ҳама муҳим бонус $100 дар аввалин партохт бо промокоди TouchFood. ҳама маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. соли 2001 Рой Кин, яке аз лидерони Манчестер Юнайтед, қасдан ҳимоятгари Манчестер Сити Альф Инге Холландро бо тамоми қуввааш зад ва Холланд ҷароҳати вазнин бардошт. Рой Кин иқрор шуд ки қасдан ин корро кард. ин қасдгирӣ будааст ва ҳамаш ба хотири ҳодисаи соли 1998 вақте Холланд Кинро аз пой афтонд ва талаб кард ки симулятсия накунад ва аз ҷой бархезад. пас аз қасдгирии худ Кин назди Холланд рафта гуфтааст ки ман инро 3 сол интизор будам. пас аз ҷароҳат Холланд натавонист пурра барқарор шавад ва дар 29 солагии худ карьераашро ба анҷом расонд. Альф Инге ба тарбияи писараш Эрлинг Холланд машғул шуд ки айни ҳол яке аз беҳтарин футболбозони дунё мебошад ва барои харидориаш грантҳои аврупоӣ дар навбат истоданд. боз як бозии Манчестер Юнайтед дар даврони тиллои Алекс Фергюсон ки дар он ҷароҳати даҳшатнок рух додааст. дар бозии зидди Ковентри пас аз зарбаи кунҷи ҳимоятгарони МЮ бо падкат хостанд ба Дэвид Баст халал расонанд то ӯ зарба зада натавонад. ин сабаб шуд ки Баст ҷароҳати даҳшатнок бардорад. устухони пои ӯ мушак ва пӯсташро даронда ба берун баромад. Петер Шмейхел дарҳол тӯбро партофта дуртар рафт ва ба ин таҳшат нигоҳ карда натавонист. МЮ баъдан ҳатто психолог таъин намуд то ба дарвозабон кӯмак кунад. бози 12 дақиқа манъ карда шуд то Бастро аз майдон бубаранд ва газонро аз хун тоза кунанд. аз ин баъд ҳаёти Дэвид талх шуд. дар аввал гуфтанд ки пои ӯро мебуранд, вале баъди 26 ҷарроҳӣ тавонистанд пои ӯро наҷот диҳанд. албатта пас аз ин Баст карьераи худро ба анҷом расонд. боз як бозии Манчестер Юнайтед, аммо ин дафъа футболбози девои сурх зарар дид. ҳолат гӯё он қадар хатарнок набуд ва футболбози Ливерпул дар дақиқаи 89 зарбаи озод мезад, вале нимҳимоятгари Юнайтед Алан Смит хост ба ин зарба сатҳ гузорад ки дар натиҷа банди пояш шикаст. Фергюсон баъдан ин ҳолатро шарҳ дода гуфт ки ин даҳшатноктарин чизе буд ки ӯ дар ҳаёташ дидааст. дар муқоиса бо Холланд ва Баст, Смит тавонист пас аз чанд моҳ барқарор шуда ба футбол баргардад, вале мисли пештара ҳунарнамоӣ намекард. ҳамин тавр пас аз як мавсим ӯ ба Ньюкасл рафт. ҳолати навбатӣ яке аз даҳшатноктарин ҷароҳатҳо дар таърихи футболи Англия ки то ҳол онро мухлисони Арсенал дар ёд доранд. дар яке аз бозиҳои ҳимоятгари дастаи Бирмингем Мартин Тейлор дар падкат ба хатогӣ роҳ дода ба Эдуардо да Силва бархӯрд. кормандони телевизион такрори ҳолатро нишон надоданд то мухлисон дар даҳшат наафтанд, аммо аксҳо то кадом дараҷа ҷиддӣ будани ҷароҳатро нишон медоданд. пои да Силва мисле ки аз ҳам ҷудо шуда буд. футболбози хорватӣ пас аз чанд моҳ ба майдон баргашт, аммо натавонист мисли пештара ҳунарнамоии хуб нишон диҳад. ба 33-солагии худ нигоҳ накарда Люкс Нилс ҳунарнамоии нотакрор нишон медод ва ба дастаи Астон Вилла гузариш кард. дастаи англисӣ аз ӯ умеди калон дошт, аммо аллакай дар сеюм бозии худ дар ин даста ӯ бо дарвозабони Ипсвич Ричард Брайт бархӯрд ва се ҷои пояш шикаст. ҷароҳат то он дараҷа ҷиддӣ буд ки духтурон дарҳол хулосаашонро бароварданд. Нилс ба футбол дигар бар намегардад. ҳолати навбати соли 2009 дар чемпионати Белгия рух додааст. дастаи Стандарт дар бозии принсипиалӣ зидди Андерлехт бозӣ мекард. нимҳимоятгари Стандарт Аксел Витсели ҷавон дар рақобат барои тӯб ба пои ҳимоятгари рақибон Мартин Василевский чунон зад ки ҳатто дидани ин ҳолат дардовар аст. дар натиҷа пои футболбози полшагӣ аз ду ҷояш шикаст ва ӯ дурудароз ҷароҳати худро барқарор намуд. Витсел 10 бозӣ муҷозот карда шуд. ба ҷиддӣ будани ҷароҳат нигоҳ накарда Василевский тавонист ба футболи бузург баргардад ва соли 2016 дар ҳайати Лестер чемпиони Англия гардид. ҳоло бошад даҳшатноктарин ҷароҳат дар таърихи футболи рус. дар оғози асри 21 дар ҳайати ССК дарвозабони умедбахш Сергей Перхун ҳунарнамоӣ мекард ва ба ӯ ояндаи дурахшонро пешгӯӣ мекарданд, аммо ҳамааш соли 2001 барбод рафт. ССК зидди Анжи бозӣ мекард ва дар яке аз ҳолатҳо Перхун ба пеш баромаду ба футболбози рақибон Будун Будунов бархӯрд.
онҳо бо сар ба ҳамдигар заданд. ҳамлагар каме зарар дид, вале баъди чанде ба футбол баргашт. Вале дарвозабонро ки аз ҳуш рафта буд, зуд ба беморхона интиқол доданд. ӯ дар ҳолати кома қарор дошт ва пас аз чанд рӯз мутаассифона аз дунё гузашт. бо ҳамин тамом дӯстон, ҳамеша дар бозиҳо худро эҳтиёт кунед, зеро саломатӣ дар мадди аввал меистад. бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.